دنیای بی وفایی زندگی زیبا خدایا روشنی درون است روشن از دلها خدایا. ба чандин тӯйҳои мардуми мо бесум ҳато рафта базмро обод мегардонад. аҳсан, агар ки бовар накунед аз худаш пурсед. дигар омӯхта нашавед, бесум набаред. дари дилро барояд вонамудам туро дар дида буди ҷонамудам. дар ин маврид бисёриҳо навиштанд ки чаро Фарзона гирья кард. инро бисёр гуфтанд. биед як бор дунафарӣ меравем ва ҷавоби ин саволро аз худи Фарзона мепурсем. агар кордро ба гулӯятон монанду гӯянд ки саҳнатро бас кун ва дигар ба саҳна набаро, он вақт чӣ кор мекунед? кадом бераҳм ин корро мекарда бошад? дар канали Моҳру Тиҷӣ хабар нашр шуда буд ки Матлуба аз шавҳараш гӯё ҷудо шудааст. ин овозҳоро кӣ паҳн мекунад ва то чӣ андоза ҳамин ҳақиқат дорад? аз бахти имрӯзаатон розиед ё ҳоло бо муҳаббати асли шавҳар одат накардаед? душманони мо ҳастанд ки мехоҳанд миёни ду ҳабиб девор ва монеа эҷод кунад. чун дар ин ҷо номи Нигина Амонқулова гирифта нашуд ва ман мухлиси Нигина Амонқулова ҳастам ва ман наметавонам ки номи Нигинаро ба забон орам. чаро Нигина? доруҳои Алҳадая ба намуди капсула ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад пешниҳод менамоем ки барои нест кардани кир ва баровардани ришу мӯи сар. агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед ки фарбеҳ шавед, пас аз доруҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо истифода баред. доғҳои сафедии пӯст ва хубтар кардани биноии чашм кӯмак мерасонад. доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия, Санкт-Петербург ва офисҳои калони ширкат қарор доранд. аз номи канали Меҳроб Про нависонед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. дуруд тамошобинони азиз, онҳое ки ин лаҳза моро тамошо карда истодаед. барномаи мо ошкоро унвон дорад ва дар меҳмонии мо қарор доранд Матлуба Раҳимова. азбаски барномаи рӯбарӯ, чун барномаи пешинаи мо буд, меҳмони барнома Матлубахон гашта буданд ва барномаи ошкоро бошад ҷавоб ба комментария, яъне ки ҳама он суолу дархостҳое ки шумо дар барномаи рӯбарӯ ба Матлуба фиристонда будед, навишта будед ва имрӯз посух мегӯянд. Матлуба бону шуморо пеш аз ҳама ба барномаи ошкоро хушомадед мегӯӣ. ташаккури зиёд. салом ба бинандаҳои барномаи ошкоро ва онҳое ки ин лаҳзаҳо бинандаи ин барнома ҳастанд ва ман омадам ва кӯшиш мекунам то ҷое ки имкон дорам ба комментҳои шумо ҷавоб диҳам ва ҳарчӣ ки аз ман дархост кардед дар доираи имкониятам ҳаст, ман метавонам ҷавоб гуфта бошам. чун барномаи пешин рӯбарӯ унвон дошт ва ҳама саволҳо дар конвертҳо ҷойгир буданд. Матлуба бону шумо намеҳаросед вақте савол нест, конверт нест ва ҳар чизе ки ҳаст дар таги ана ҳамон барномаи рӯбарӯ шумо посух мегӯед. ман аз бинанда ва шунавандаам ҳарос надорам, чунки онҳо маро дӯст медоранд ва суолҳоем шояд фиристоданд ки боиси нороҳатӣ ман намешавад ва комментҳое карданд ки маро хушҳол месозанд. чун ман онҳоро дӯст медорам ва аз рӯи кинакинаву аз рӯи меҳр аст. ташаккури зиёд, бисёр ҳам сухани олӣ гуфтед ва агар ки шумо розӣ бошед, ман саволҳоро аз YouTube канал манзури тамошобинон гардонам. майнаш. Мадина Каримова менависад: хоҳари азиз Матлубаҷон, ман шуморо дар ғарибӣ дар ин барномаи рӯбарӯ тамошо карда хеле хушҳол шудам. ман яке аз мухлисони шумо ҳастам. ба ман бисёр таври сурудхонӣ, таври суханрониятон маъқул. бигзор то охирин нафасҳоятон ҳабиби ҳабибатон бошед. хушбахтии бепоён бароятон таманно дорам ва ҳамин таманниёти маро ҳатман ба Матлубабону расонед, мегӯяд Мадина. ташаккури зиёд. омин барои таманниётҳои нек ва апай Мадинаҷон, ман аз ин минбари барномаи ошкоро аз канали Меҳроб Про барои шумо салом мефиристам ва орзу мекунам ки зуд ба ватан баргардед ва дари хонаи мо барои ҳамаи мухлисон махсусан шумо боз аст. ҳамза Азизов менависад: салом алейкум, ман аз Москва. бовар кунед, беҳтарин барномае ки тамошо кардам ин барномаи Матлубабону буд. тарзи одоб, тарзи суханрониаш ва овозаш бениҳоят ба ман писанд афтод. гуфтаниам: Матлубаҷон, бигзор чӣ орзуе ки дар дил дорӣ амалӣ гардад ва пиру кампири 100 сола шавен ҳамроҳи язна дар паҳлӯи якдигар ва як умр мунису ғамхори якдигар бошед. омин. омин. саломат бошед акои Ҳамза. ман аз шумо миннат дорам ва аз ҳамаи онҳое ки нисбат ба мо
توجه نیک دارند و همیشه برای ما دعاهای نیک میکنند. обидабону менависанд: матлубаҷон ҳар як инсон як хислати хубу як хислати бад дорад. хислати хуби шуморо бисёр дидаем, чунки одоби хуб хоксоред, аммо хислати бади шуморо то ҳанӯз нашунидему надидем. метавонед ҳамин хислати бадатонро ба мо ошкоро баён созед. پای обидаҷон агар дар тоҷикистон бошед хона биёед ва гандагӣ ба тамошо кунед. яъне ҳозир гуфта метавонед ки хислати бади шумо чи аст? ман рости намедонам шахс хислати бадашро шояд худаш камтар мебинад. бояд хислати бади маро дигарон муайян кунанд. ман таъриф намекунам ки ман духтари сартопо хуб ҳастам ва камкамак оташин мешавед, ба ғазаб меоед? камкамак не, хеле зиёд сахт оташин мешавам. яъне ки ба асабонӣ шудан ин хислати бади шумо? не, ман духтари табиатан оромам. то ки сахт ба асабам нарасанд, ман масалан оташин намешавам. ва намедонам дар барномаҳои дигар хуб бинандаҳои азиз шумо бигӯяд хислати бади ман кадом аст? ташаккури зиёд. ҳатман дар як барномаи дигарам мекунем. барномаи сеюм боз даъват мекунем. медонем ки замоне дар радио мухлиси ашадии барномаҳои радиоӣ будед ва аз минбарҳо баромад мекардед. он лаҳза шеъру тарона низ эҷод мекардед. аз ҳамон дафтари хотираҳоятон метавонед таронаеро бо дард, яъне бе оҳанг замзамаи мо гардонед. мухлиси шумо Омина. خب من ترانه و شعرگونه ها زیاد گفتم و یکش همین شامی غمی من سحر ندارد، یعنی ترانه نشناختی دیگر ترانه تو صدای دل من نشنیدی و شعرگونه و ترانه ها زیاد هستن. ایجادیات خودتون است؟ بله. خب ترانه گونه ها زیاد هستن اما متاسفانه این دفتر دستی من است و اگر اجازه میدهید یک شعرکم رو برای شما اینجا پیشکش میکنم. مرحمت. تو صدای دل من نشنیدی، تو به حال دل من خندیدی، تو را آهی دل من میگیرد، تو دعای دل من فهمیدی، تو بیا طالب دیدار تو هم، تو مرا یار تو هم، یار تو هم، آخر از دوری تو میمیرم، رحم کن، زار تو هم، زار تو هم، به تو کار دل من سرسانی است، روز و شب حال دلم پزمانی است، گلشن سبز دلم گشت خزان، آسمان دل من بارانی است. تو صدای دل من نشنیدی، تو به حال دل من خندیدی، تو راه دل من میگیرد، تو دعای دل من فهمیدی. احسن. من тавсия медиҳам ки нафароне ки мехоҳанд рӯи оҳанг шеъри бисёр ҳам пурмазмуну пурдард агар лозим бошад ба матлуба бону дар тамос шаванд ва метавонанд ки оҳанг ва шеърҳои хубро аз матлуба бону гиранд. бале, ман ин корро кардам ва як тарона Мирнигор Рустам дорад, номин тарона Ширинак ки ин ба қалами шогирдонаи ман ҳаст ва як таронаи дигар барои Ситораи Кароматулло эҷод кардаем. дар дилакум дар баракум ҷои ту, бачаи арзанда ба дунёи ту. ба ҳамин монанд буд ин тарона. беҳтарин. саволҳо бениҳоят зиёд ҳастанд матлуба бону. ман намедонам ки аз кадомаш шурӯъ кунам ва биёед боз мехонам. матлуба Раҳимова дар суҳбати худ гуфта буд ки шавҳарам монеа эҷод намекунад. рафту модар шудан насибатон гашт. тарбияи кӯдаконро баҳона карда моро ба ҳамин яъне ки фаромӯш мекунем? не, албатта. санъат дар хуни ман аст. оила барои ман аввалин дараҷа ҳаст. лекин санъат дар хуни ман аст ва ҳарчи ки масалан дар хун бошад бо ҷон мебарояд ва ман ба қавли ба ин наздикиҳо мухлисонамро тарк кардани нестам ва чаро тарбияи фарзандон монеаи ман намешавад ва бисёр сарояндаҳо ҳастанд ки онҳо фарзанд доранд. масалан чаро устодони гузашта магар фарзанд надоштанд? ҳамаи онҳо то ба дараҷаи устодӣ аз он сабаб расиданд ки умрашонро сарфи суруд ва мусиқию ман ҳамчунин қисмат карданд бо оила ва агар тақсимбандӣ хуб бошад дар хонавода ҳам лаъл ба даст меояд ва ҳам ёр намеранҷад. рафту вақт лаҳза ақидаи язнаро дигар кард
ва он кас дупойро ба як мӯза гузоранду гӯянд ки матлуба дигар ба саҳна барнагар хонашин шав. Чӣ мегӯед? ман бовар надорам, чунки худаш сароянда ҳаст ва чӣ гуна масалан метавон пеши роҳи дарё ё чашмаро банд кард ва ҳар ки ин корро мекунад дар ду дунё бахшида намешавад. Яъне ки ман дар назар надорам ки масалан садди роҳи сарояндаро бигирад. ман гуфтани ҳастам ҳар ки пеши роҳи истеъдодеро мегирад. хуб намедонам, ҳоло уман ба ин фикрро накардаем ки масалан дар ояндаи наздик ё уман тарбияи фарзандон монеъ ман шавад. ҳамкорони хуб дорам ва хонаам то ба коргоҳам он қадар дур нест. фарзандонамро мегирам ва ҳамроҳи аҳли фалак тарбия мекунем. Ташаккури зиёд. Саволи дигар чунин аст. Матлуба дар барномаи пешин аз чанд жанр суруд сароида моро қоил карда буд. Метавонед дар жанри опера як суруди дигар замзама кунед? ман сурудҳои дӯстдошта зиёд дорам, лекин анамин суруди республикаи манро ман аз дигар сурудҳо бисёртар дӯст медорам, чунки осонхон ҳаст. Дар жанри опера албатта. Бале. Марҳамат. дари дилро бароят вонамудам, туро дар дида буди ҷо намудам, ба ҷисму ҷони худ мавонамудам, ба васфат ширинам иншо намудам, ба ҷисму ҷони худ мавонамудам, ба васфат ширинам иншо намудам. дилу дилдор республикаи ман, дилу дилдор республикаи ман, ба шӯҳрат ёр, ба шӯҳрат ёр, республикаи ман, республикаи мане. Аҳсан. Ниҳоят истеъдоди хуб боло охираш доред. бо фалак. Ана инро мо мушоҳида кардем ки дар жанри опера низ матлуба хело ҳам балад ҳастанд ва аз уҳдаи ин шарт баромаданд. аҳсан мегӯем. Нозикҳои ин жанрро аз куҷо омӯхта будед? ман бисёр ба суруд ва мусиқӣ таваҷҷӯҳ дорам, ба ғайр аз жанри реп. ман ба иззати нафси репхонҳо намерасам ва ягона санате ки масалан ман шояд аз уҳдааш набароям, ҳамин реп бошад. Дигар ҳама жанрҳо ба? дигар ба ҳама жанрҳо намегӯям ки хонда метавонам. Таваҷҷӯҳ дорам жанрҳои мусиқии тоҷикӣ албатта. ва хуб вақти рӯли масалан садоя дар дасти худат ҳаст, метавонӣ ба ҳар самте ки мехоҳӣ бичархонӣ. Ташаккури зиёд. Духтари босавод будааст, навиштааст Маҳмадназар. Аз бахти имрӯзаатон розиед ё ҳоло бо муҳаббати асли шавҳар одат накардаед? чаро розиам, албатта розиам. ба миёни ҳазорон ҳазор худованд шавҳарамро насиби ман кардааст ва ҳарчи худованд ба ман дод, новобаста аз он ки масалан зиндагӣ пастию баландиҳо дорад, ман аз ҳадияи худо, аз додаи фақат худованд розиам. Ташаккури зиёд. Нафари дигар менависад: баъди он ки Фарзона дар маросими тӯи арӯсии шумо гирья кард, ҳамагӣ гуфтанд ки Фарзона оҷизонро дӯст медорад ва барои шикасти бахти худ нею барои висоли шумо гириста будааст. Ин рост аст? дар ин маврид бисёриҳо навиштанд ки чаро Фарзона гирья кард. инро бисёр гуфтанд. биёед як бор дунафарӣ меравем ва ҷавоби ин саволро аз худи Фарзона мепурсем ва ман фақат мегӯям ки Фарзона духтари ҳассос аст, бисёр бомеҳру духтари ҳассос аст. аз ҳамин хотир дар шодии ман шарик буд ва ашкҳои Фарзона ашкҳои дард нест, ашки шодӣ аст. Ташаккури зиёд. Ҳамин гуна Боғигул Саидова, яке аз ҳунармандони шинохтаи кишвар, ҳамроҳи шумо ба деҳа сароида буд ва он ҳам дар анамун клип дида мешуд ки ашк мерехт барои шумо. шояд ашки Афаи Боғигули азиз ашки дард буд ва ба кадом хотир? вақте ки
من همون لباسی عروسی میپوشم و طبیعی هست که خب همین حالتی مرا دیدن برابر زنی حساس مخصوصا زن میگیرد و وقتی نمیدونم این هم در کلیپ بود و هم چیزی طبیعی بود راستی. میتواند که انا همون وقتی که شما فتح رو به بر کرده بودید و کوپلت آخری سرود بود میتونید به تماشابین ما انا همون 4 مصرعی که یادآور شدید زمزمه کنید با آهنگ. در سرم تاجی عروسی از چی نقش و چی نگار است رنگین پیرهن آخر تیر محیا کی بهار است دنیای بے وفایی زندگی زیبا خدایا روشنی درون است روشن از دلها خدایا سری راهی دردهات بنشینم ای دوست من تو را با چشم دل میبینم ای دوست. من فکر میکنم که شاعری انا همین شعر نهایت دردی مطلوب را روی قلم آورده است روی اوراق سفید آورده است و همین گونه هم نشین است با درد و با زندگی خودی شماست. بله شاعر رحیم جان فکر میکنم رحیم جان بله سرتاپا من را میدونند میشناسند احساس میکنند همچون یک نفر مادر همچون یک نفر اپا همچون یک نفر همکار همچون یک نفر همدرد. از همین خاطر این شعر را مخصوص برای من گفته است و من افتخار میکنم که اولین شعر از جانب پای شاعر برای من گفته شده است. تشکر زیاد. سلام از نوосибирск. مطلوبه در خونه‌تون پروداکت نباشد برادرانه چیزی خواهید روان میسازم. خیر خود رو رکلام کردن نمیخواهم اما شخصان معیوب رو زیاد دوست می‌دارم. اگر شما راضی باشید من این رو مقصد فرستونم. سلامت باشید. سلام به مهاجرین نوосибирск. مهاجرانی که در نوосибирск ما رو میبینن و در سرتاسر دنیا میبینن و از این لطف شما بسیار شاد هستم و اینکه فکر یک خواهری را کردید برادروار و در برنامه نگفته های یکی آرزو هم این سوال رو به من گفتن که اگر به شما مثلا خیر کنن نمیرنجید. من گفتم که هیچ کس حقوق ندارد صد راه خیر کنندگان رو بگیرد و قبول است و البته هماهنگ خواهیم کرد. برادر عزیز چی کم بودی دارید؟ میتوانید نمبر کنید و همون چیز رو به شما فرستونم. تشکر زیاد. من لطف دارن و البته در فضای مجازی با هم آشنا خواهیم شد و به این برادر خواهم نوشت که من چی کم بودی دارم. اصلا کم بودی ندارم و من جواب به محبت همین برادر رو خواهم نوشت. من خیر شما رو قبول. من با این مخلص توصیه میدم که مطلوب رحیمова رو هم در اینستاگرام هم در فیسبوک و در تمام شبکه‌های اجتماعی میتونید پیدا سازید و حتما در همون دایرکت یعنی در صفحه شخصیشون چیزی که مثلا میخواهید هم صحبت شوید فرستونید و این البته کاری خوب خواهد بود. و سایت اینستاگرامی من مطلوب رحیم و افیسیال یعنی که پروفیل من باز هست. من یگان کامنت یا سلام علیک بینندم رو به جواب نگذاشتم و بهترین همیشه همراه بینندم هستم چون که من نمیتونم با تنهایی به خودم به جای رسم و من همیشه قرضدار محبت مخلصانم هستم. امروز تمام سراینده ها راه بلوگری رو پیش گرفتند و با واسطه یعنی همون سرود و کلیپ‌های خود میتونن یک بیزنسی خردک که خود را کشوده پول کار کنند. مطلوبه هم کانال شخصی دارد و سرودهاش میتونه در کانالش پیدا باشد. بله من یوتیوب کانالی خود رو دارم و نو باز کردم و فکر میکنم که دعوت هست بیننده و پس از اونها من لایک و کامنت های بیننده ها من بعضی ها این چیزها رو افسانه فکر میکنن لیکن زیاد نفران هستن که از این حساب اقلا در 2-3 ماه یک ترانه‌شون رو ثبت میکنند. این افسانه نیست، این حقیقت هست و من هم در یوتیوب کانال خودم رو دارم، سایت مطلوب رحیم و افیسیال و البته میتونن پیدا کردن سرودهایشون رو و خب با ما بپیوندن و اونجا سرود و ترانه‌های من هست و نوارهای زنده هم بیشتر من زنده اونجا ترانه رو پیشنهاد میکنم. در حالت کاری در حالت مشق بسیارتر میفرستم و
فکر میکنم که صدای زنده برای بیننده دیگر گونه реакция میدهد. تشکر زیاد. سلام برادران و подписчикони азиз. дар канали мошини фурӯшӣ ҳар шаб конкурс рафта истодааст. ногуфта намонад ки ин 34-умин конкурсе ки ин канал пешкаши шумо мегардонад. ба канали ин бародар подписатсия кунед, обуна шавед ва ҳар шаб метавонед аз ин конкурс истифода намуда ҳамагӣ бо нархи 200 рубл шумо метавонед ҳам соҳиби мошинҳои қиматбаҳо шавед ва ҳам соҳиби маблағҳои пулӣ. маблағҳои пулӣ ба даст биёред. ҳатто метавонед $100, 1000 сомон то 100 евро метавонед дар ин конкурс ба даст оварда бахти худро санҷед. ҳамчунин дар ин канал конкурс рафта истодааст ва призҳояш мошинҳои қиматбаҳо ҳастанд. агар шумо мехоҳед ки мошини қиматбаҳоро ба даст биёред, ба ин канали бародар подписатсия кунед, ба ватсапаш нависед. дар канали моҳру тиҷӣ хабар нашр шуда буд ки матлуба аз шавҳараш гӯё ҷудо шудааст. ин овозҳоро ки паҳн мекунад ва то чӣ андоза ҳамин ҳақиқат дорад? خب در گرد نامی سرانده ها و نفرانی که روی صحنه هستند، چه اکتور و هنرمندان، عموما هنرمندانی تئاتر و سینما، سرانده ها، خلاصه که این گونه خبرها بسیار هستند و من فکر میکنم که این گونه چیزها تا اندازه نه، بلکه اصلا اساس واقعی ندارند و این گونه مهروتیجی ها به آرزوشان نمیرسند، فقط به خاطر 4 لایک و 2 پادپیساتسیای شنونده بیننده مثلا با احساساتی بسیار نفرها بازی میکنند و میرسند به قله. و این خبر در حالت پخش شد که فکر میکنم 2 یا 3 روز از جشن توی من گذشته بود و اون نوشته بود که 10 روز پیش مطلوبه توی کرده است و حالا 3 یا 4 روز گذشته بود. و من با بیننده ازم مراجعت میکنم و میگم که با چیز باور کنید که آن رو میبینید و نه در گرد نام من و نه دیگر هنرمندان و من نفرانی که آواز و هنگامه ها میشوند و این هنگامه ها باور نکنید و خب گمانی بد از شیطان است و با چیز باور کنید که آن رو میبینید. تشکر زیاد. بهترین پاسخ رو من فکر میکنم که شنونده ما شنیدن. шухӣ ба шухӣ туи апашкаям чанд моҳ гузаштааст. менависад хол мурод. кӯдакдор шуда бошам? аҷоиб савол. бале, аҷоиб саволҳо аст. хуб, дуои бинанда ва шунаванда бошад, албатта мешавад. худо хоҳад. ва афсаре ки масалан орзуи генерал шудан надорад, хизматаш бефоида аст ва ҳам зан ҳам мард ба хотири фарзанд масалан оиладор мешаванд ва иншоалло ояндаи наздик худо хоҳад мешавад. хушхабару ҳатман аз канали Меҳробпуро хоҳед шунид. албатта. мо мардуми ёвонем. матлуба духтари ёвонзамин аст. фахр мекунем ки чун матлуба сароянда дорем. ба чандин тӯйҳои мардуми мо бесум ҳатто рафта базмро обод мегардонад. аҳсан, агар ки бовар накунед, аз худаш пурсед. дигар омӯхта нашавед, бесум набаред. ва дар ин маврид мехоҳам шӯхӣ мекунам ва хуб من با بسیار توی‌ها، نه تنها با توی مردم یوان، با توی دیگر منطقه‌ام رفتم و دیگر این چیز با بعضی ها عادت شده است و شکرانه نام شوهرم و بعضی حالت‌ها میشود که این سیرو من در این برنامه میگویم، بعضی حالت‌ها میشود که همون توی همه زندگی داره، مثلا برای یک موی، برای یک آرایش شما با هنرمندان همکاری دارید، میدونید که چقدر مثلا مصرف میشه. حتی لباسش اکون دیگر ناگفتنی، سرود و ترانه ها ناگفتنی. و بعضی ها دیگر عادت کردن ای خیر امین من با رحمدل هستم، لیکن التماس دیگر به این چیز عادت نکنید. و خب مهمترین چیز برای انسان مهر محبت است و مبلغ میشود. لیکن بازم میگم، من این چیز رو جدی میگم، مهر و محبت خوب است، لیکن عادت نکنید به بیسون بردن هنرمندان. تشکر زیاد. این جوان ایجاد نام داشته است. می نویسد مطلوبه تو نگینی صنعت هستی، عزیزی محبوبی هر دیده هستی، با سخن چو بلبل هم تو نداری، با قیمت ارزشی 100 گوهر هستی. حتما خواهش میکنم که همین پارچه که شعری مرا به مطلوبه رسانید و این ایجاد خودی ایجاد است. سلامت باشید برادر عزیز. ایجاد و ایجاد شما از این هم بلند و بالا باشد و در شاهراه ایجادی برای شما پروازی بلند ایجادی میخوام و آرزو میکنم که در آینده نزدیک ما هم از ایجاد یکای ایجاد استفاده بریم و یکان شعرک خوب رو به رشته آهنگ بکشیم. خسته نباشید. فراموش نسازید شعرها رو به صفحه شخصیشان فرستونید. البته.
нафари дигар навиштааст: матлуба зиндагӣ хоҳ нохоҳ гап дорад, ҷанг дорад, шодӣ дорад. Росташро гӯед, бо язна гапатон гурехтааст. Умуман рашк сабаби нооромии зиндагии шумо шудааст ё не? Мехоҳем инро фаҳмем. шумо худатон дар боло хуб қайд кардед, ки зиндагӣ гап дорад, ҷанг дорад, рашк дорад ва мард бояд рашк дошта бошад ва дар аввал ин гуна набуд, аммо ҳоло дигар камакамаке рашк пайдо шудааст ва лекин ин лаҳзаина ҳаст, гузаранда ҳаст ва ман ба хотири рашк зиндагиамро ноором намесозам. бале баъзе ҳолат мешавад, ки нофаҳмӣ мешавад, бештар аз тарафи шавҳарам мешавад, чунки ӯ мард ҳаст ва бисёр нозуктаб ҳаст, ҳассос ҳаст ва дар ҷое ки дӯстдорӣ ҳаст, рашк ҳам ҳаст. Рашк бошад, беҷанг намешавад, бегап намешавад, лекин рашки ширин аст, бахшиданӣ аст ва ман дар барномаи гузашта гуфта будам, ки мо фомили ҳамдигар ҳастем, яъне хештабор, ҳамсинф ҳастем, ҷура ҳастем ва хуб ҳамдигарро мефаҳмем ва ин рашкҳои хурдакак боиси норомии зиндагиам намешавад. Зур яъне ки дароз давом кунад, 1 соат, хана 1 рӯз давом мекунад, боз чӣ бо ҳамдигарро пазмон мешавем, боз ба ҳамдигар боз ман оштӣ мекунем. Мо низ таманно қаҳрӣ мекунем, намешавем. мо низ дуо мекунем, ки ба муҳаббати поки шумо ҳеҷ гоҳ чашм нарасад. бале ва анамин гуна душманони мо ҳастанд, ки мехоҳанд миёни ду ҳабиб девор ва монеа эҷод кунанд, лекин ман ин деворҳоро бо панҷа ва бо нохуни муҳаббатам меканам ва ба он самти девор мегузарам ва ҳабибамро дар ҳама ҷо пайдо мекунам. ва иҷоза намедиҳам, ки масалан ҳабиби ман дар миёни мо масалан дарёе бошад, рахнае, яъне ки деворе бошад, ман ин деворҳоро рахна мекунам, ин дарёҳои, ин баҳрҳои калонро ман убур мекунам ва вақте муҳаббат занҷири мустаҳками муҳаббат ҳаст, фикр мекунам касе ба ман ҷудо кардани ду нафар муваффақ намешавад. ва ҳеҷ кас гумон намекунад, ки матлубаи ширин сухан, матлубаи бисёр ҳам самимӣ душман дошта бошад. хайр ба ин чиз намешавад. ташаккури зиёд. Саволи дигар чунин аст: зангирам, дар Русия корҳом соз нест, бояд ба Тоҷикистон рафта оиладор шавам, чунки 2 сол боз як духтарро ба умед карда фотиҳа кардаам. Илтимос аз матлубаҷон, ба тӯи ман ба ноҳияи Файзобод омада тӯямро обод мекунед? албатта, иншоаллоҳ, худо хоҳад. худованд то ба он рӯзи шодӣ бирасем ва сиҳат ва саломат баргардед. барои чӣ не? ва вайрон кардан осон аст ва обод кардан хеле масалан ҳавсала мехоҳад, сабр мехоҳад, тоқат мехоҳад ва ман барои ин пайванд албатта мехоҳам саҳм гузоштан. биёед, ман ҳатман дар хизмати шумо хоҳам. чун ин бародар гуфта гузаштанд, ки дар Россия корҳоям соз нест, 2 сол боз духтареро ба умед кардам ва шояд ин кас иншоаллоҳ муъҷизае мешаваду коротон хуб мешавад. аҳсан, ташаккури зиёд. Саволи дигар чунин аст: агар ки матлуба писардор шавад, чӣ ном мегузорад? ва ё ин ки духтардор шавад, чӣ ном? ман аз хурдӣ 2 номро дӯст медорам. барои духтар исми Шаҳноз ва барои писар исми Абдуллоҳ. ва намедонам духтар дор мешавам ё писардор ё ҳарду. ва ин 2 номро ман дӯст медорам. шояд боз падараш дигар номҳоро дӯст медорад, аммо номҳои дӯстдоштаи ман ҳамин аст. ман аз кӯдакӣ исми Абдуллоҳро дӯст медорам ва ҳар куҷо ки Абдуллоҳ аст, бисёр кӯдакони ширин ҳастанд ва ман ин 2 исмро дӯст медорам ва шояд боз намедонам. вақт нишон медиҳад. вақт нишон медиҳад. матлуба мегӯянд, ки шӯҳрат бӯи хун дорад. агар кордро ба гулӯятон монанду гӯянд, ки саҳнатро бас кун ва дигар ба саҳна набаро, он вақт чӣ кор мекунед? кадом бераҳм ин корро мекарда бошад дар ҳаққи ман? чун чеҳраи ман чеҳраест, ки фикр мекунам дили шахс нашавад, ки сахт нигоҳ кунад. чӣ ба он мирасад, ки кордро ба гулӯи ман монад. ва хай аввал биёяд, агар ҷуръат дошта бошад биёяд, баъд маслиҳат мекунем. ташаккури зиёд. Нафари дигар менависад, ки матлубаро вақт замоне ки дар назди ҷаноби олӣ суруд хонд ва толоро ба шӯру шавқ овард, аз ҳамон вақт мешиносаму дӯст медорам. агар иҷозат бошад, ҳамон суруде ки дар назди ҷаноби олӣ хонда буданд, онро замзамаи ишон гардонанд.
امروز هوای باغ دارد دل من، سودای تو در دماغ دارد دل من، سودای تو از دماغ بیرون نرود، مثل گلی لاله داغ دارد دل من، مثل گلی لاله داغ دارد دل من. تشکر زیاد و احسان میگویم با هنر و مهارتی مطلوبه رحیمова. нафари дигар менависад: ҳар яки мо мухлиси як сароянда ё ҳунарманде ҳастем. боварии комил дорам ки матлуба бар замми сароянда буданаш боз мухлиси сарояндаҳо низ ҳаст. росташро гӯед, мухлиси кадом сароянда ҳастед ва агар лозим бошад аз репертуари ҳамон сарояндаи дӯстдоштаатон суруд замзама кунед. ман аз сарояндаҳои дохилӣ мухлиси ки ҳастед? мухлиси шодравон Нигина Раупова ҳастам, Бунафша Шокирова, Бунафша Муқимоваро дӯст медорам ва устодони ман санъатро дӯст медорам ва аз имрӯзиҳо манижаи давлат Меҳрнигорро бисёртар дӯст медорам. Зулайхоро, Фарзонаро ва Шабнамро, ман ҳама ҳунармандое ки таронаҳои хуб мехонанд ман дӯст медорам. Моҳира ва Ҳабибаро дӯст медорам ки чӣ хел масалан сабки ширин доранд, бисёр бомазза мехонанд. ва аз ҳунармандони мард ҳам шодравон Қурбони Абдуллову, устод Толиби Абдуллову, Носири Сафару, устод Давлатмандхолов ва дигар ҳунармандонро дӯст медорам. аз хориҷиҳо бештар Омид ва Муин, аз хонандаҳои зан Лайло Фурӯҳар ва Гугуш Ҳоидаву Маҳастӣ. хулас ки Фотимаро дӯст медорам, Фотима Меҳлабон ва Фотимаи худамонро ҳам дӯст медорам, Фотимаи Машрабро. ҳар ки суруди хубе мехонад, агар ӯ садои ширин дорад, ман сурудҳошонро бештар дӯст медорам. ҳунармандоро ана ҳамин сарояндаҳое ки шумо ном гирифтед, метавонед аз репертуари дилхоҳани сарояндае ки ном гирифтед суруд замзама кунед. хуб, ман аз ки бихонам? بیاید شما انتخاب کنید، من از همون نفر سرود میخونم. چون در اینجا نام نگین اماقلو گرفته نشد و من مخلص نگین اماقلو هستم و من میتوانم که نام نگینه رو به زبان آورم. چرا نگینه مثلا چرا دوست نداریم؟ نگینه بر زمین که سراینده است یک خواهر خوب است برای همه ما سراینده ها. ستاره هم من گفتم که همگی رو من دوست میدارم و اگر اسمی رو از قلم انداختم، من مثلا پگو درگان توی با میخوام چی با مرا نگفتی و من همه شما رو دوست میدارم، هنرمندانی نامدار تاجیکستان عزیز. پس خودتون انتخاب کنید. خب من از نگین راوپووا بگذار، من از نگین راوپووا یک ترانه میخونم. مرحمت میشنوید. شینم لبی چشمه کی بر یاد رسی، بر یاد چومری رفته بر باد رسی، یک عمر اگر چی دوری از دیده منه، یک عمر به گوشی من چو فریاد رسی، یک عمر به گوشی من چو فریاد رسی، رفتی و کسی دیگر مرا نیست حبیب، غیر از غم تو کسی مرا نیست طبیب، دریای روانی و روانی و روان، دیگر زی کنار تو مرا نیست نصیب، دیگر زی کنار تو مرا نیست نصیب. تشکر زیاد، بسیار هم صدای شیرین دارن. سوالها 200 نفر دیگر تنها با سوادنوکی مطلوب احسان گفتند، با طرز سخنرانی، با طرز آوازخوانی او کف گفتند و ما نمیتوانیم که این 200 نفر رو
ном гирем ва ҳамагиро ба як мисол метавонем гуфта гузарем. ва бисёриҳо шуморо раҳматнома фиристоданд ки бисёр ҳам духтари босавод, духтари ботамкин ва хоксору самимӣ аст. ман ба ҳамагӣ дуруд мефиристам ва ташаккур мекунам аз шумо ки суханҳои хуб мегӯед ва сухани хуб рӯҳияи ҳунармандро боло мебардорад ва метавонад моро дили моро шод кунад ва ба мо энержии мусбат бубахшад ва мо тавонем ки дигар бо як рӯҳияи хуб сурудҳои наву тоза эҷод кунем ва ман барои ҳамаи шумо ташаккур мегӯям ва хушҳол ҳастам ки шуморо дорам ва ҳамаи шумо ҳастед ки масалан ман ин қадар шод ҳастам ва анамин табассуми ҳамешагиву 24 соатаи ман чи дар хобу чи бедорӣ анамин муҳаббати бинандаи ман ҳаст ва бовар кунед ман онҳоро дӯст медорам ва боз ҳам мегӯям ки ҳам дар тамоми сайтҳои иҷтимоӣ ҳам махсусан дар инстаграм ман ҳастам ва пайгири ман бошед ва бевосита ба саломҳои шумо ба комментҳои шумо худам дар инстаграм ҷавоб медиҳам ва хуб ҳамчунин дар дигар сомонаҳои иҷтимоӣ ҳастам ва пайгирии шумо дастгирии мо ҳаст аз тарафи шумои азиз. ман боз ҳам мегӯям рустамҷон ман назди муҳаббати бинандаам қарздор ҳастам ва қарзи худамро бо сурудҳои нав яъне ки соф мекунам ба қавле. ташаккури зиёд матлубаҷон ки вақти қимати хешро дариқ надошта дар ин шомгоҳӣ меҳмони барномаи мо гаштед. саломат бошед. барои шумо ва гурӯҳи эҷодии канали Меҳробро барор ва муваффақият мехоҳам ва орзу мекунам ки сафи онҳое ки пайгири барномаҳои шумо ҳастанд дарёӣ бошад, миллионҳо, миллиардҳо бошад ва ҳамчунин гоҳ-гоҳе таблиғ кардани сайтҳои моро низ фаромӯш накунед. аҳсан. ва мо аз тамоми тамошобиноне ки моро ин лаҳза тамошо мекунанд хоҳиш мекунем ки ба канали Меҳробпуро подписатсия кунед, зангуларо зер кунед, комментария нависед ва ҳар чӣ дархосте доред мо метавонем дар наздиктарин фурсат ана ҳамон орзую ниятҳои шуморо амалӣ гардонем. ногуфта намонад ки ба канали аслии Матлуба Раҳимова дар YouTube канал обуна шавед ва ҳамчунин канали Меҳробпуроро низ фаромӯш насозед. Пари матч. Играют они. Побеждаешь ты.